ассалому алайкум дӯстон, бинандагон ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, чӣ ҳол доред? Зиндагӣ, падар, модар ҳама хуб аст иншоалло? Бардор азиз, бинед ака, имрӯз 6 феврали соли 2026 фақат тамғаи автомобили Toyota Camry. Имрӯз Camry-ро баъри шумо пешниҳод мекунам. Нархҳо аз 100,000 боло нестанд бардор. Касе Camry бигирим агар буга, ина марҳамат навори имзаро тамошо кунед. Ягон мошин ба таби дилтон бошад, агар шахсони ҳамин хел Camry хар, ҳатман фикри ақидатон баъд дар комментария нависед. Агар бошад чунин техникаҳо, автомобилҳо бардор ё ин ки хона, квартираҳо, замин, метавонед ки дар рақами рӯи нарбуда муроҷиат кунед. Канали Авто ТВ ҳамвақт дар хизмат шумо аст. Хулосаи гап бардорҷоно, биёед яктаи лайкҳои бесима мезанем, мегзарем ба эълони якум. Нархи баландтарине ки имрӯз ман баъри шумо пешниҳод мекунам, аки 100,000 гуфта истодан. Айни ҳол Toyota Camry соли 2016 бардор. Соли 2011 дар ҳамин шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. Бензини холия, коробка бошад автомат. Бениҳоят автомобил зебо. Бовар кунед, агар американка дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, моторш бошад 3.5. Яъне ки хеле бардор аз худаш калонтара, бале дурасте. Не ки зато шумо комфорт хай мекунед бардор. Мошине ки хеле конкретия. Танаш ягон грамм хеле ниқ надорад, хулоса хирошидагӣ надорад. Коробка ва хадовои ҳамаш 100%. Кузовш бошад бардор, тамоман задагӣ нест. Алиши вариантаро ҳам мега хай мебинем. Агар харидори конкретни занг бизанед, номери WhatsApp охираш 9155 ба 4 та 0 ҳатман занг бизанед. Ба эълони дуюмон мегзарем. Навор кӯтоҳ аст, вақти зиёд шуморо намегирам, мошинҳои зиёд. Боз Camry бардор соли 2008 айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. Светш бениҳоят зебо, худ наростига фокус мудам, ё сиёҳ ё ҳамин намуд ранг бошад, гаҳнаин махқулай. 79,000 сомонӣ, танҳо бензин, мотор 2.4 аст бардор. Салон ҳамаш тоза, кожа бардор. Обогрев сидени дора, плюс ҳамаи ин ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай. Мошин дар ҳолати бениҳоят олӣ қарор дорад. Танҳо бензин 79,000 сомонӣ гуфта истодан. Боз каме арзон мешавад, мега агар харидор бошад, ина марҳамат бардор автоматика, агар касе бихар мега, агар дар Ваҳдат аст автомобил. Хулоса рақамҳои гузошта 88 44 охираш метавонед ки шумо занг бизанед. Эълони сеюм мегзарем. Паҳ бинед аки мошина бардор. Toyota Camry DSK бардор. DSK 2009 дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. 97,000 сомонӣ, танҳо бензин, коробка бошад автомат, мотор 3.5. Бардорои Camry хар ин навора метавонед ки шумо тамошо кунед. Барои ки ният дошта бошан, агар худо ҳамаи шуморо ба ниятотон барасава. Акустика JBL бардор. Camry DSK 2009. Кузов тоза, старт-стоп дора, люк дора, плюс ҳамаи боз хадоваш бениҳоят зур. Масъалаи алиши нест. иваз намешавад. Нархи гузошта шуда боз камтарак муомила дора. Касе ки интерес намекунад, просто так хоҳиш мекунад, мега ки занг назанад. Эълони чорум бардор. Camry соли 2013 аст. Дар шаҳри Кулоб, дар Кулоби Бостонии хидмот қарор дорад дӯстон. Танҳо бензин, инам автоматика. Мотор 2.5. Рақамҳои 872 75 охираш бошад 2 то 30. метавонед ки шумо занг бизанед. ин нархе ки бардор 87,000 сомонӣ дӯстон, мега ҳамин, яъне нархи охирин аст. хоҳишмандем баъди занг задан нагем ки арзон мешавад ё не. охиро нархай 2013 солаш. 4 балони зимнӣ дорад. ҳуҷҷатҳо солона плюс и дорад. утилизатсия дорад. бениҳоят зури бада мега мошин ягон камбудӣ надорад. ина марҳамат касоне ки харидор аст 13 сола бардор. Эълони панҷум мегзарем. Ана аки бардор Corolla бинед 2008. бовар ки агар чишмош агар фар буда куруд мекунад. Дар ноҳияи шаҳри нав айни ҳол қарор дорад. 88,000 сомонӣ нарх, танҳо бензин, коробка автомат ва назар ба дигар мошинҳо расходаш камтарак 1.8 аст. рақамҳои 0707 08 228 бардор метавонед ки дар WhatsApp худи ҳозир занг бизанед. рафта мошина бибинед, дар шаҳри нав аст.
документ дора, 4 баллони нав дора, мотори коробка ва хадавои ҳамаш 100% ягон камбудӣ надора мега. Ягон камбудӣ надора. хулоса бардора задагӣ умуман надора. Мошин як дастгаштагӣ мега. На касе ки харидор бошад, ради интерес боша мега занг назанен. харидори ҳақиқӣ аз наздик бинем бо хубтар мешавад. Элони шашм мегзем бардора. Toyota Fielder 2014 ҳамаи солаш. Бияка 2014. дар душанбе айни ҳол қарор дорад 98000 сомонӣ бо плюс и гибрид ҳам аст бардора. Коробка бошад автомат. мотори 1.5 бениҳоят Fielder бардора камрасход мешаванд дар масъалаи сӯзишворӣ яъне. рақамҳои 907 67 20 19 WhatsApp дасти акада метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар ҳолати хуб қарор дора мега. химчистка кардагӣ, полировка кардагӣ бардора, растамошка ва утилизатсия плюс и ҳамаи дора. катализатсия дора бардора, катализатор. расход 4 ёки 6 литр. алишида бардора мақсад қимат ҳисобаш мекунем мега. касе ки бига агар яка иваз кунем, дар масъала бо нархаш каме иваз мешавад. элони ҳафтум мегзарем. Corolla 2009 бардора. Toyota Corolla 2009. ям дар шаҳри Ваҳдат айни ҳол қарор дорад. 85000 сомонӣ нарх дорад. мотор бошад 1.6 ба мисли дигар автомобилҳо оддӣ моторш бардора. бензин ва газ, коробка бошад автоматика. рақамҳои 901 76 охираш 2.75 WhatsApp ва ҳам дасти акада метавонед ки шумо муроҷиат кунед. салон бардор тоза. мотора бинем бардор чихе ҳолат идеален. вообще та гап нест умуман мошинда. плюс ҳама и 4 баллон нав. коробка хадавои ҳамаш 100%. мотор да умуман гарантия метем мега. хулоса гап монитор, задни камера ҳамаш хулоса ҳастай. харидори ҳақиқӣ боша агар 85000 сомонӣ кани занг бизан агар бо арзон кунад боз хубтарак ба шумо. элони ҳаштум мегзарем. медонам ин мошинои ин намуд автомобилҳоро бисёртар аз ғарибӣ шумо бардора тамошо мекунем. боз Toyota Fielder солш 2014 67000 сомонӣ нарх. бензини холӣ, светш ганда бор хидна махула бардор ҷоноб. автомат коробка, мотор бошад 1.5. рақамҳои 987 28 91 31 WhatsApp дасти акада метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар ҳолати хуб қарор дора. мотор ва коробка 100%, гибрид 100%, камера қафо дора. нарх берастамошка аст бардор. ира фаромӯш накунед. ва беутилизатсия низ. мо вақте ки пешниҳод мекунем ҳамаи чизошо бардор шумо да то ҳадди имкон мегем ки шумо хабардор шед. яъне мошин боршидагиай тарафи ватани хидмат омест айни ҳол. ҳамин 67000 сомонӣ берастамошка утилизатсия меқай. баъд аз гирифтани хитон боз метавонем ки дигар документашо таври кунем. элони ноҳум Toyota Vitz ё бардора хеле короткия канда май даг мини барин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 2011 солаш 68000 сомонӣ. касе ки Vitz сайкина муга агар не ки бардора мотори 1.3 ҳаст, не ки 6 скорсай, яъне ки 6 ступенни бардора. ина фаромӯш накунед. 396000 километр пробег дорад. пробегиш ҳамиқай. рақамҳои 928 51 5005 WhatsApp дасти акада метавонед ки шумо муроҷиат кунед. механикаи коробка, газ, бензин кор мекунад 100%. хуб, дар ҳолати бениҳоят идеалне қарор дорад. ягон камбудӣ надорам мега. рости гап дтага ключ дора, электропакет, монитор. дигар бардоро чиш гуфт нагуфта. элони даҳум мегзарем. хулосаи гап қиссаро кӯтоҳ мекунем. боз Toyota Vitz солш 2011 май. ин бошад дар ноҳияи Турсунзода айни ҳол қарор дорад. 69500 сомонӣ нархи ҳамин автомобил. танҳо бензин, коробка бошад автомат, мотори 1.3. ям падоби ҳам бардоро. хуб, рақамҳои 985 81 11 15 WhatsApp яка дасти яка метавонед ки шумо айни ҳол муроҷиат кунед. мошин дар ҳолати бениҳоят хуби техникӣ қарор дорад. тамоман мотор коробкашта мега яка гап надорам. вообще кузовш бениҳоят хуб. танҳо ана бардора азиз бампери пеш и қарак хирӯшидага нами қадард. хака суҳбат кунед қатияка. агар ки ҳамон қадar бо нарха арзонтар кунад шумо да бо хуб. оз я намуд краскаш мекунад ки бовар ки ягончиса хит намекунед. ба анҷоми барнома расидем. касоне ки агар ҳамин Toyota да
ҳавас дошта бошад, яъне ки боз дар кортон бошад, дар комментария нависен, муносиб бошад дар номерҳои баъдӣ ҳам хеле мошинаро боз пешниҳод мекунем. Касе ки дора барои савдо кардан метавонед ки рақамҳои рӯи наваруда муроҷиат кунед. Авто ТВ, канали Авто ТВ бардороҷоно ҳам вақт дар хизмати шумо аст. обуна нашдаги одамо ҳатман подписатсия кунен, аз шумо ҳечи намеравад. фикри ақидатон бардорҷоно дар комментария ҳатман нависен. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.